Ассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон ҳаматон созен хубен? Гуфтем я видеои дига кунам, мотиватсия да ҳаматон шава. Бачаҳо чанд рӯз шуда занг заистанд. Гуфтестанд чӣ ба дига видео накаеса, ягон чизои ягон гап хабари нав нестак. Хай ба ҳаматон идои гузашта қатъӣ. Гуфтем имрӯз я видеои коротки кунем ки бо мотиватсия шава. Бо иншоаллоҳ ба наздикӣ уже бо видеокуния сар мекунем. Медонем бародаро, чӣ ба доим мегум ки да техника ёд гиред. Чӣ хубӣ дора? Миёй ҷойнамозам надошта бошӣ, як кӯфката мемонӣ, намозта мехонӣ, панҷ вақт намозта, трактора дар наздат, ҷои корат. Як резкам ба тинак мекунӣ ҳамиҷада, як соат дигар ждат мекунӣ мошина. На кори мо ҳамихел. Ягон кас намеояд тарсонад ки чӣ кор кардисай, чӣ кор накардисай. Мошина омад, тамом, корта давом додан мегирӣ. Хай ҷои ҳастанд за касое ҳастанд ки қинанд. Мераванд дар тори сарат мешинанд, ганиятат мекунанд. Бисёр ҷош осонае. Меои рӯзи дароз даруни тракторда. Одами хай намоз нахона, чӣ нахона, хай як реса тинак мекуна, як соат, як ним соат дигар хоб мекуна. бародарон, иншоаллоҳ бо видео мекунам. Бисёр кадомат нависад дар комментария ки чӣ хел планировка кардан дар кор участкара. Иншоаллоҳ замин реса биёра, кӯшиш мекунам ки видео кунам барои кадомет ки нав ёдгирен чӣ тамошо кунед, бинед, бо чизеро ки намефаҳмед айхто кунед. Ҳамин хел бародарони азиз, ба наздикӣ иншоаллоҳ видеои нағз мешавад. Ай мини эскаватор, ай эскаватор подручик, ай бабкет, ай эскаватор колёсник, гусеничный, ҳамаш обзор мешавад иншоаллоҳ. Вале бисёр техникаҳое ҳастанд ки видео кардан дар кор, дар канал мондан дар кор просто вақт надорем. Иншоаллоҳ ба наздикӣ уже мерем ҳама техникаҳоро як глав обзор мекунем, видео мекунем, дар ютуб мемонед. Бародарони азиз, бо як хабари дигар гуфтам ба ҳаматон расонам. Як водител дазил дар кор шидааст. Чхеле ки бад ҳаматон мегуфтед ки дар камаз айкаги нестам, дар трактор айкаги нестам, дар зил айкагиам. Ина кадоме дазил метонед занг бизанед дар Подмосква, одами боваринокай қариби ҷои кори хидмай. Барои ҳамин дар зил бо дар камаз як водител дигар дар кор шидааст. Камазои даҳкуба бо як трактористи дигар дар кор шудааст дар тракторҳои китайский задни колшаш жосик. Барои ҳамин бародаро кадоме желани дорен занг бизанед хидмат, иншоаллоҳ номерошо метам, ё ки хутум мехезем меоем, қатъӣ мерен, ҷои корро мебинед, махқул тушид, медроед, кор мекунед. Майли, худованд нигаҳдортон бошад.